салом ҳаводорон ва тамошобинони шабакаи Баҳористон. Чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барномаи ифтихор аст манзури шумо ва чӣ гуна ки шумо медонед, дар ин барнома мо албатта хонандагонеро даъват мекунем ки воқеан ҳам парчамбардори Тоҷикистон ҳастанд, яъне дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун ширкат намуданд ва сазовори мақомҳои якум, дуюм ва сеюм гаштанд. Ва қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо, тамошобинони азиз, як хонандаи муваффақ дар яке аз фанҳои дақиқ, Парвиз Ҳафизов. Хушомадед мегӯем шуморо ба барнома. Раҳмат, саломат бошед. Бинандагони азиз, ёдирас мешавем ки қаҳрамони барномаи мо дар синфи нӯҳум таҳсил мекунад. Дар ин муддат тавонистааст ки чандин ҷойҳоро ба даст орад, дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона ширкат кунад. сараввал мехостем бифаҳмем ки шумо аз синни чандсолагӣ ба хондану навиштан шурӯъ кардед. Аз синфи чандум шумо махсусан фани математикаро хуб диққат додед, яъне хуб таваҷҷӯҳ додед ба ин фан? Аз синни 5 солагӣ аст ки хондану навиштанро ёд гирифтам ва аз синфи якумӣ бошад ба фани математика ҷалби бисёр доштам ва мехостам ки бисёртар ин фанро омӯзаму ба як сатҳи муайян расам. Фани математика аз ҳамон синфи якумиам ба ман маъқул буд. Ман ҳар сол мехостам ки аз ин фан чизҳои нав ба нав омӯхта дар оянда мисли муаллимам аз ҳамин фан кадри босавод бошам. Ман то синфи чорумиам дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 хонда, дар синфи панҷам ба ин литсей бо тариқи озмун тест гузаштам. Вақте ки ман ба синфҳои болоӣ назар мекардам, ман медидам ки онҳо чӣ хел босавод ҳастанд ва саволҳои мушкилро бо таврҳои осон кор мекунанд ва ман ҳам мехостам инро ёд бигирам. Яъне баъд омӯхтед? Баъд омӯхтам. Баъд дар синф мо як озмун шуд барои гирифтани хонандагон ба гурӯҳи тайёрии олимпиада аз фани математика. Ман дар он ҷо иштирок карда аз ин давр гузаштам ва мо ҳар рӯз баъди шашум дарсҳои мактабамон ба ин гурӯҳ меомада ва дарс тайёр мекардем. Ман сол то сол ба ман математика маъқул шудан мегирифт ва аввалин бор ман дар синфи панҷам дар олимпиадаи байналмилалии кенгуру ки дар байни 25 давлат мегузарад, дар он иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. мо дар мавриди дастовардҳои шумо ҳарф мезанем дар рафти барнома. Хуб, шахсан аз аҳли оилаи шумо ягон нафар боз ба ин фан таваҷҷӯҳ дорад ё ин ки танҳо худи шумо ҳастед? бале, дар оилаи мо ба ғайр аз ман додарам ҳам ҳаст. Ӯ хеле ба математика таваҷҷӯҳ зиёд дорад, вале асосан хондани ман дар ҳамин фани математика ба он сабаб шуд ки амакии ман муаллими математика дар донишгоҳ мебошад ва ӯ ба ман бисёртар саволҳои шавқовар медод. Ба ман ҳам ҳамин хел саволҳо маъқул буд. шумо дар даври финалии олимпиадаи байналмилалии ИМАС аз фани математика ширкат намудед ки дар он ҷо 15 давлати ҷаҳон иштирокчиён иштирок мекарданд ва мегуфтед ки ин сабқат кай сурат гирифт, яъне соли чанд буд ва шумо сазовори ҷои чандум гаштед? Аввалин бор соли 2017 ман дар ин озмун иштирок кардам. Вақте ки синфи 5 будам, ман аз якум давраш гузаштам, вале дар даври финалаш ба ман ду хол нарасид ки то ҷои сеюм шавам. Ман роҳафтода нашудам то ки ин озмун дар соли дигар ҳам баргузор мегардид ва соли дигараш бошад соли 2018 ман дар ин озмун иштирок карда дар даври финалӣ сазовори ҷои аввал гаштам. Баъд як сол пас сипарӣ шуд, ман боз дар ҳамин олимпиада иштирок карда сазовори ҷои сеюм шудам. яъне соли гузаштам шумо дар ин олимпиада широк карда будед? Бале. Беҳтарин. ва олимпиадаҳое ки шумо ширкат кардед албатта хело зиёданд, яъне рӯйхати олимпиадаҳое ки қаҳрамони мо дар он ҷо иштирок намудааст дар назди мо ҳаст. Қаҳрамони мо ҳар сол 2-3 маротиба дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намудааст ва сазовори мақомҳои якум, дуюм ва сеюм гаштааст. вақте ки шумо дар синфи панҷум таҳсил мекардед, дар олимпиадаи байналмилалии кенгуру ширкат намудед. Якбора дар ин 3 сол шумо ҷои аввалро гирифтед. Дар кадом мамлакат ин олимпиада доир гардид ва чӣ гуна шумо тавонистед ки иштирок бикунед? Аз синфи панҷумиам то синфи ҳафтумиам ҳар сол дар олимпиадаи кенгуру иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. Ман ҳар сол бо шавқу рағбати зиёд дар ин олимпиада иштирок мекардам ва соли дигар мехостам ки тезтар ин олимпиада баргузор гардад. Дар ин олимпиадаҳо бисёр саволҳои ҷолибу шавқовар буд ва ман мехостам ки ин хел саволҳоро боз ҳам бисёртар бинам ва ҳар сол бо шавқу рағбати зиёд иштирок карда сазовори ҷои аввал мегардидам. саломат бошед. хуб, шумо тӯли 3 сол дар ин олимпиада иштирок кардед. даври аввал чӣ гуна буд, даври дуюм чӣ гуна буд ва иштирокатон дар даври сеюм чӣ гуна буд? Вақте ки аввалин бор ман дар синфи панҷам иштирок кардам,
من در بین صنف 5 و 6 اشتراک کردم و با من کمتر مشکل‌تر بود برای جا گرفتن و من با خیلی کمتر سزاوار جای اول گشتم. ولی در سال دیگرش وقتی که صنف 6 شدم ما با از خودمون یک سال مایده ها اشتراک کرده من با بلی زیادتر سزاوار جای اول گردیدم و در صنف هفتمی هم باشد من در بین صنف هشتم اشتراک کرده برابر آنها بال گرفته سزاوار جای اول گشتم. باید ما این المپیاد رو در صنف هشتمی هم مثل بودم ولی از سبب پهن شدن ویروس کووید 19 ما در این المپیاد اشتراک کردن تمامستیم. بینندگان گرامی یادداشت می‌شویم که برنامه ما در لیسه پرزیدنتی برای خوانندگانی بالای قد در شهر دوشنبه ثبت گردیده شده است و صدای خوانندگان نیز کم کم به گوش می‌رسد. شما در المپیادهای بین‌المللی مس چالش نیز اشتراک نمودید. در کدام سال بود و چگونه توانستید که موفق شوید؟ این المپیاد بین‌المللی بوده. این دوری اول دارد که با طریق آنلاین باید آن را سپاری و تا که اگر گذاری به همون دولت تایلند سفر کرده در آنجا دوری فینالی را اشتراک میکنی. من در صنف هشتی هم که سال 2019 بود آخرهای سال 2019 با طریق آنلاین بود اشتراک کرده و این المپیاد را خط گرفتم به دور فینالی باز هم ویروس خبردار شد که به این المپیاد نروم ولی در سال 2020 باز هم این المپیاد تشکیل شد و در ماه اکتبر من اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. ما باور داریم که در این المپیاد فعالانه اشتراک میکنیم. هر نفری که در المپیادهای بین‌المللی اشتراک میکند قبلا در المپیادهای سطح ناحیوی و جمهوریوی اولا خود را میسنجد. در کدام المپیادهای ناحیوی و جمهوریوی شما شرکت کردید در خود جمهوری تاجیکستان؟ من در المپیاد ناحیوی که در ناحیه سینا میگذشت سزاوار جایهای افتخاری گشتم. اینچنین در المپیاد شهری جمهوریوی اشتراک کرده سزاوار جای اول و دوم گشتم. میخواستیم بفهمیم که در اویله غیر از شما مثلا خواهرتون است یا اینکه دادرتون یک نفر باز مخصوصا این فن متماتیک رو انتخاب کرد یا اینکه در دیگر فنون هم موافقند؟ اپام با بیولوژی بسیار شوق دارد ولی دادرم باشد مثل من با متماتیک توجه زیاد دارد. او با من میگوید که بسیارتر با من مثال ها بیار تا که من کار کنم و مثل تو کلان شوم و از فن متماتیک با سوادتر شوم. وقتی که شما در المپیادها اشتراک میکنید پدر و مادر با شما چی میگن؟ وقتی که غالبیت رو به دست میارید مقامی رو به دست میارید پدر و مادر چی میگن؟ سخن خوبی اونها چی است برای شما؟ وقتی که من در المپیادها اشتراک میکنم اگر جای نگیرم اونها میگن که رو افتاده نشو باز هم بسیار المپیادها هست و تو میتونی در آنجا خودت رو سنجی. وقتی که من جای میگیرم اونها ما رو تبریک و تهنیت کرده میگن که میخوایم که بسیارتر تو در همه خیر المپیادها اشتراک کرده سزاوار جایهای نمایان گردی. یعنی از اشتراک شما در المپیادها پدر و مادر خرسند هستند شما را دستگیری میکنند؟ بله. بهترین. بینندگان گرامی در مورد قهرمان برنامه یک سوژه را آماده نموده ایم که لحظه یک جا تماشا میکنیم دوباره صحبت رو ادامه میدیم. قهرمانی ما از زمان داخل شدن به لیسه پرزیدنتی برای خوانندگان بالایقت تاجیکستان تا حال تمام نازکی‌های فن متماتیک را آموخته کوشش می‌نماید مثال و مسئله‌ها را بیشتری موارد نه با کمک آموزگاران و همصنفان بلکه با دانش و ذکاوت خود تنها حل نماید. البته دانش به هر نفر ضرور بوده شخص را می‌تواند به راه راست هدایت نماید. پرویز حفیظов بیشتری وقت از ادبیات‌های گوناگون خارجی استفاده برده دانش و مهارت خود را صیقل می‌دهد. در لوحه افتخاری نیز قهرمان ما در قطار بهترین هاست. بسیار بچه آرام طبیعت و بسیار چست و چالاک میباشند اما وقت حرکت میکنند که همه مسئله هایی که پیشنهاد به او میشود یا در بین رفیقانش میشود همه وقت حرکت میکنند که یکم اجرا کند و با دلیل ها و اثبات های بهترین قطعی پیشنهاد میکنند. بعضی خوانندگان هستند که آنها سراسیمه‌کار هستند. وقتی که یگان سوال پیشنهاد میکنیم سوالی مشکل ترک دیگر خواننده حرکت میکنند که همین سوال رو پیشتر اجرا کنند پرویز تا اون سوال درست و خوب باوری حاصل نکنند و هیچ وقت نمیگوید که معلم اونها اجرا کردن میخیر کردن فقط حرکت میکنند. چخیری که بسیار وقت در المپیادا وقتی که امید بیاید میگن نتیجهش چی شد معلم میگوید من 2 تا 3 تا کار کردم میدوند که طبی من خیره میشود و اگر یکی بگوید من 50 60 بال میگیرم بال نگیرم بعد میدوند که از آموزگار گپ میشنود میگوید میگوید 20 بال 30 بال میشود ولی من بعد پاگو میبینیم که جو گرفته است 60 70 بال گرفته اگه هر یک خواننده به خود خصلت‌های گوناگون را دارد. قهرمان ما نیز کوشش می‌نماید تا با همه مناسبتی خوب داشته باشد. در این مورد با همصنفانش از نزدیک صحبت کردیم. طول چند سال است که با پرویز در یک صنف تحصیل میکنم
Парвиз бисёр писари муваффақ мебошад ва вай бисёр дар олимпиадаҳо сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. Вай на танҳо ба фанҳои дақиқ, балки ба фанҳои ҷисмонӣ ҳам таваҷҷӯҳи хоса дорад. Парвиз аз ҷиҳати одоб ҳам бисёр писари хуб ва тарбия ва одоби ӯ намунавӣ мебошад. Вай ягон хислати бад надорад, ҳамаи хислатҳои вай ба ман писанданд ва ман ба ӯ барор мехоҳам. Парвиз Ҳафизов ғайр аз дарсҳое ки дар литсей мегузарад, ҳамзамон ба гирифтани дарсҳои иловагӣ низ машғул аст, ки ин ба васеъ намудани савияи дониш мусоидат мекунад. Ғайр аз фани математика, ӯ боз ба фани география, аз забонҳои хориҷӣ бошад, ба русиву англисӣ таваҷҷӯҳи махсус дорад. Агар мо гӯем ки яке аз беҳтаринҳо дар гурӯҳи олимпиада аст, хато намекунем. Агар натиҷаҳои вай бисёр назаррас аст, ҳатто натиҷаҳои назаррас барои саҳми Тоҷикистон нишон додагӣ аст. Чунки хонандагони мон ҷуз аз олимпиадаҳои дохилӣ ва берун аст ки ширкат меварзанд, бо олимпиадаҳое ҳаст ки намояндагии Тоҷикистонро ба назар гирифта мешавад. Фарз кардем баъзе олимпиадаҳо мегӯянд ки аз давлати Тоҷикистон бояд 6 нафар иштирок кунанд. Яке аз иштирокчиҳои мо аз муассисаи мо мегардад, баъзе вақт 2 нафар иштирокчиҳо аз муассисаи мо мегардад. қаҳрамони мо дар баробари илм омӯхтан, ба обу тоб додани бадан низ машғул шуда, дар чандин сабқатҳо сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. Аниқтараш ӯ аз намуди варзиши гӯштини миллӣ дар мусобиқаҳои ноҳиявиву шаҳрӣ даст боло гаштааст. Оянда нақшаҳои зиёд дорад ва мехоҳад яке аз мутахассисони муваффақ дар ин самт бошад. идома дорад барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон ва бовар дорам ки сужаи омода намудаи мо барои шумо писанд омад. қаҳрамони барномаи навбатии ифтихор Парвиз Ҳафизов, шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. Салом бошад. Парвиз ғайр аз он ки дар олимпиадаҳо мақомҳои намоёнро ба даст овардааст, инчунин ба варзиш низ таваҷҷӯҳ дорад ва аз чанд мусобиқае ки ширкат намудааст сазовори ҷо гаштааст, мо барои шумо қисса мекунем. Шумо дар мусобиқаи гӯштини миллӣ ки махсусан дар дохили кишвар доир гардид, 3 маротиба иштирок кардед ва 3 маротиба мақоми аввалро ба даст оварданд. мехостем бифаҳмем ки чӣ гуна ба шумо муяссар гардид? Ин нозукиҳои гӯштинро аз кӣ омӯхтед? мураббиятон кӣ буд? варзиш гарави саломатӣ мебошад ва бояд ҳар як шахс ба варзиш машғул шуда тани солими худро нигоҳ дорад. ва ман вақте ки нав ба ин мактаб омадам, мехостам ки дар маҳфили гӯштини миллӣ иштирок кунам. Ман аз синфи 5 дар ин маҳфил иштирок кардам ва ин машқҳои ман ҷиддӣ буданд. дар литсеи мо чандин мусобиқаҳо шуда гузашт ки ман дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам. ҳамчунин устоди манро ба мусобиқаи шаҳрӣ буд ва манам дар он ҷо бо дасти холӣ наомадам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. хуб, шумо ҳам аз фани математика муваффақ ҳастед ва ҳам аз намудҳои гуногуни варзиш. кадоме аз инҳо хубтару беҳтаранд, математика ё ин ки варзиш? ман ҳамаи чизо як хел намегузорам. масалан математика дар ҷои аввал месад ва варзиш дар ҷои дуввум, вале мо набояд гӯем ки агар математика дар ҷои якум бошад, мо ба варзиш аҳамият наметем. дар зиндагӣ ҳама чиз ҷои худро дорад. дар литсеи мо маҳфили баскетбол буд. аз сабабе ки ман зиқ шудам ва ман дар ин маҳфил номунавис карда машқи худро давом медодам ва 2 сол пай ҳам аст ки ман дар мусобиқаҳо аз намуди баскетбол иштирок карда сазовори ҷои дуюму сеюм мегардам. ғайр аз гӯштини миллӣ шумо ба баскетбол низ таваҷҷӯҳ доред ва аз ин намуди варзиш низ дар чандин мусобиқаҳо сазовори ҷо ноком нагаштам. беҳтарин. агар шахс хоҳиши зиёд дошта бошад, метавонад яку якбора дар чанд самт муваффақ шавад ва ин муваффақиятро албатта қаҳрамони барномаи мо тавонистааст ки ба даст орад. ман барои шумо муваффақиятро бори дигар орзу мекунам. бигзор ҳамеша ҳамин гуна варзишро сармашқи кори худ қарор бидиҳед ва дар олимпиадаҳо фаъолона ширкат намуда парчамбардори Тоҷикистон гардед. тамошобинони гиромӣ, чизи дигарро мехоҳем ёдрас бишавем ки на ҳар нафар метавонад ки гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе бошад. Парвиз, қаҳрамони барномаи мо, аллакай ин соли дуюм аст ки гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе аст. шумо худатон ба ҳамсолонатон, ба хонандагон бигӯед ки кадом хонанда метавонад ки стипендияи раиси шаҳрро бигирад? стипендияи раиси шаҳр ин дастгирӣ аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе ба мо наврасон ва ҷавонон мебошад ки то ки мо дониши худро бисанҷем ва соҳиби туҳфаҳо гардем. аввалин бор вақте ки соли 2018 ин озмун ташкил ёфт аз тарафи раиси шаҳри мо муҳтарам Рустами Эмомалӣ,
ман аз сабабе ки синфи 6 будам ва ин озмун аз синфи 7 сар мешуд, ман иштирок кардам тамисам, вале ман роҳ афтода нашуда соли дигар дар ин озмун иштирок карда ғолиби стипендияи раиси шаҳри Душанбе шудам. Ин стипендия барои он ташкил шудааст ки дарёфти бисёр кадрҳои босавод аз ҳама фанҳо буда сатҳи дониши ҳамаи талабагони шаҳрро месанҷад ва аз байни онҳо беҳтаринҳоро ҷудо карда сазовори ин ном мегарданд. аз оне ки масалан гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе ҳастед, баъд аз гирифтани стипендия шумо хуб ба ин фан таваҷҷӯҳ зоҳир кардед ё ин ки чӣ гуна аст? Ман вақте ки ғолиби стипендияи раиси шаҳр шудам, вақте ки озмуни онро супоридам ва саволҳои мушкил ҳам дошт ва ман саволпурсӣ кардам, ҷавобҳои онҳоро ёфтам, ба ин фанҳо бештар назар карда ва ин фанҳоро бисёртар омӯхтам, то ки дар соли дигар иштирок кардааст ғолиби ин стипендия гардам ва Интер ҳам шуд. ғайр аз фани математика боз кадом фанро дӯст медоред? Ман бисёртар фанҳои география ва физикаро дӯст медорам, чунки дар ин фанҳо фани математика ҳам бисёр истифода мешавад. Масалан аз фани география бисёри масофа ва арзуту бо фани математика ҳисоб карда мешавад. Вақте ки фани географияро мехондам, муаллими манро ба олимпиадаи шаҳрӣ ки соли 2018 шуда мегузашт дар байни синфҳои 7-8, ман синфи 7 будам, дар он ҷо бурдам ва ман сазовори ҷои аввал гаштам. Як бора ман тавонистам ки ҳам аз фани математика иштирок кунам ва ҳам аз фани география. Ин ба ман хеле писанд шуд ва ман дар олимпиадаи шаҳрӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. Тамошобинони азиз, ҳар нафар дар назди худ мақсад дорад. Барои амалӣ гаштани ин ё он орзу мақсад мегузорад ва кӯшиш мекунад ки он амалӣ шавад. Аз қаҳрамони барнома мепурсем ки дар назди худ чӣ мақсад доранд? Ман мақсад дорам ки ин литсейро бо сари баланд тамом карда ба донишгоҳи хориҷа таҳсил кунам, то ки ягон ихтисоси хубро омӯхта давлати худамонро обод гардонам ва мехоҳам ки дар дигар давлатҳо парчами давлати азизи Тоҷикистони худамонро баланд бардорам. Беҳтарин саломат бошед. Тамошобинони азиз, чӣ гуна ки шумо мушоҳида мекунед, дар назди мо медалу диплому ифтихорномаҳо ҳаст. Дар мавриди ин мо як сужеро омода намудем, як ҷоя тамошо мекунем, дубора бармегардем ва суҳбатро идома медиҳем. Бо мо бошед. ҳар як хонанда метавонад дар олимпиадаҳо иштирок намояд, аммо аз миёни онҳо ғолиб танҳо чанд нафар дониста мешавад. Парвиз Ҳафизов дар ҳар олимпиадае ки иштирок намудааст, танҳо мақомҳои якум, дуюм ва сеюмро сазовор гашта. Аз ин хило рӯҳбаланд ҳам ҳаст. ин дастовардҳои қаҳрамони мо аст ва барои ба даст овардани ҳар як диплому дигар ҷоизаҳо, рӯзҳо, сабқатҳо сурат гирифта, донишу сатҳи фаҳмиши онҳо санҷида шудааст. бовар дорем дар оянда шумораи онҳо зиёд хоҳанд шуд. вақти ба барномаи мо ҷудо кардани аз ин ҷо ба анҷоми худ наздик аст, мехоҳем тавсияи шуморо ба ҳамсолонатон бишнавем. Ман ба ҳамсолони худ инро тавсия медиҳам ки бояд мо дар пеши худамон ягон мақсади ҷиддиро гузашта аз он мақсад натарсем ва мо бояд бисёртар кӯшиш кунем ва вақте ки кӯшиши ту ҷиддӣ аст, он чиз ҳатман амалӣ мегардад. Вале вақте ки ту мақсадро дар пеши худат мегузорӣ ва ту ба ин чиз аҳамият намедиҳӣ, кори ту барор намегирад. Ва ман мехоҳам ба ҳамаи ҳамсолонам тавсия диҳам ки бисёртар хонанд ва масъалаҳои ҷиддиро дар пеши худашон гузоранд. ташаккури зиёд ва мақсад аз гуфтаҳои қаҳрамони барномаи мо, тамошобинони азиз, дар он аст ки вақте ки шахс дар назди худ мақсад мегузорад, як самтро интихоб мекунад, новобаста аз оне ки дар он муваффақ аст ё ин ки баръакс, бояд ҳамеша пешсаф бошад ва ҳамеша ҳаракат бикунад. аз он душвориву аз он пастиву баландиҳое ки ҳаст, бояд сарбаландона убур карда ба муваффақият ноил шавад. мо барои шумо, барои дигар нафароне ки ин лаҳза моро тамошо намуда истоданд тариқи шабакаи Баҳористон, барор орзумандем. умедворем ки дар Тоҷикистони мо чунин нафарони фаъол зиёд ҳастанд ва агар чунин аст, пас бо рақамҳо ва сомонае ки дар экранҳои худ мебинед, бо мо дар тамос бошед. ин буд барномаи навбатии Ифтихор. Тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.